аллакай дар давоми як моҳ ман сеюм маротиба мешавад ки мӯи сари худам метарошум ба хотире ки як моҳ пеш барои шумо челленҷ сар дода будем дар масъалаи результати миноксидил. ҳоло боша барои шумо як расм мегирем, нишон медиҳем ва суҳбата бо давом медиҳем. анаи результати 15 рӯза, бологи результати 33 рӯза дар давоми ҳамин қадар вақт шумо худатон гӯед ягон майда натиҷа ҳаст? ҷавобро интизорам. ҳатман дар давоми табобати риш ё ин ки мӯи сар шумо бо лезва не, бо мошинка бояд тарошед. аз ёд набароред. бештари инсонҳо мегӯянд ки мӯи сарро натарошида намешавад. бародаро, вақте ки мӯи сарро бо ёрии мошинка мегирӣ ку пеш аз ҳама истифода бурдани мезаролек осон мешавад ва баъдан миноксидил ку исреф намешавад, дар таи мӯи сар хуб мечаспад. бародарои ширин, бисёре бад эрод нагиред. ман фақат хостум ку результати ана ҳамин миноксидила барои шумо нишон бидиҳам. дар ҳақиқат ку ман эҳсос мекунам ки дар ман натиҷа додеста. агар шумо мехоҳед ки миноксидилҳои оригинал дастрас бикунед, марҳамат, ина 5%, ина 10%, 15% ва 16%. ҳар куҷое ки шумо мехоҳед ку ҳамуҷа роҳӣ мекунем мерава. тантон сиҳат бошад. салому алайкум. ширкати зиёратчоп бо ҳиҷома ва доруҳои гиёҳӣ аз ҷумла табобати гаймарӣ дар шаҳри Москва дар хизмати шумо аст. шумо метавонед худи ҳозир фармоиш диҳед тамоми доруҳои гиёҳӣ ба тамоми